салом алайкум бародарои азиз. пешай видеоро сар кардан яъне мавзӯъро сар кардан лайк, подписатсия ва поделиться метонен. хеле ки гуфта будам дар видеои гузашта, прошивкаи телефон яъне ки спрос ай настройка медорен. Настройка вақте ки шумо медорем, вақте ки спрос мекунем, бародарои азиз, ҳама чизи телефонтон далит мешавад. WhatsApp, Viber, Instagram, дигар ҳама чиз. ғайр аз ин видео, музика, картинкаи ҳама чизи телефон, даже ҳатто контактҳои телефонтон далит мешаванд. контактҳое ки дар номраи бародаро дигар дорем далит мешаванд. барои ҳамин дар дасти ман ҳозир телефон Samsung Galaxy G5 тарзи спроса ба шумо нишон медам. ҳамаи телефонҳои сенсорни доранд. медорем настройка, поён мерем. дидем учетный запись кардаги яҷа спрос гуфтаги спрос ки ҷо хидем поён дар чӣ хеле ки шумо мебинед спрос надан нихтаги ҳавайда зер метунем. иҷа ҳамун чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам, айпам я телефонтон чизе ки ҳаст ҳама чиз далит мешавад. мисол инҷа гуфтагиҳои худ аст. загружение приложений, аввал настройка, устройство, загружение приложений, музыка, картинка, все прочее использование данных, ключ для расшифровки файлов и на карта памяти. короче ҳама чизи телефону далит мешавад. мега бародари азиз, ҳангоми мо спрос устройствора зер мекунем поён дар чӣ хеле ки шумо дидем, ҳавая зер карда ҳама чизи телефону далит мешавад. баъд аз удалит шудан чӣ хеле ки мо гуфтем, як камаш 5 минут зиёдтарак загрузкаи приложениҳо мешавад, восстановка мешавад, установи приложение мешавад дар телефон. баъд аз вай язик мепарсад. вақте ки язик пурсид, мисол мо худамон ҳамамон медонем ки русский вибират мекунем, русский язик вибират карда баъдан дале метунем ё принят метунем. ҷа мебарояд дале карда рафтан мегирем. баъдан ҷа мепарса электронни почта пешакинатон агар донед қатъи логин паролаш зада медароед. агар ки надонед Wi-Fi дар кор мешавад. через дигар телефон Wi-Fi кӯчат карда электронни почта аз сари нав саздават мекунем. баъдан телефон вақте ки саздават кардем электронни почта, баъдан мо метонем ки телефонро истифода барем. чӣ хеле ки аз магазин мехаред ҳамон хел кор мекунад телефон дигар. ягон загрузка намекунад, не ки ҳамаи чизи телефону далит мешавад. бародари азиз, лайк, подписатсия ва чӣ хеле гуфтам колокольчики канала гирён мекунем. дар якумгинаш мемонем. лайка ҳатман мечахем, коммент метунем. раҳмат барои дастгиритон.